Imshab Channel. меҳмони навбатӣ барномаи имшаб дар роҳ Мактуна Ниёзова. Хуҷозири як ибора мондааст ки онро ҳатман гуфтан лозим. Ин чӣ ибора аст? Оғоз мекунем. Оғоз мекунем. Imshab. шом бахайр тамошобинони азизи телевизиони Тоҷикистон, бо шумо Борис Усмонов. Ин аст барномаи имшаб ва чунарвақта мо бо шумо ва чунарвақта бахши хабарии мо. Далер Чураев дар мусобиқаи байналмилалии варзишӣ оид ба тейквондо дар шаҳри Майами, иёлоти Муттаҳидаи Амрико ширкат кард. дар мусобиқаи касбӣ миёни варзишгарони амрикоӣ ғолибиятро ба даст овард. Ёдовар мешавем ки Далер Чураев 4 карата чемпиони ҷаҳон, 12 карата чемпиони Осиё ва 10 карата дорандаи ҷоми Аврупо оид ба тейквондо мебошад. Далер Чураев ки дар меҳмонии мо шумо буд аллакай дар барномаи имшаб, мо шод ҳастем ки чӣ хеле ки худаш бар мусоҳибаи махсуси мо гуфта буд ки ман ба наздикӣ омода истодам ки дар мусобиқаҳои бонуфузи ҷаҳонӣ иштирок кунам ва имрӯз мебинем ки аллакай ӯ аз гуфтан ба амал гузаштааст ва мақсадҳое ки ӯ дар пеши худ гузошта буд натиҷаи дилхоҳ додааст. Мо бениятам шод ҳастем. Далер Чураев, муваффақият барои шумо. Интизор ҳастем боз ҳам муваффақиятҳои навбанавро аз ки? Аз Сабина Чураева. давом метиҳем. Дӯстони гиромӣ, хабари навбатӣ. Ин хабар пайвастагӣ дорад бо паҳлавони афсонавӣ, гӯям Мешҳади Нафарро. барои чӣ? Барои он ки гурспартои маъруфи тоҷик Дилшод Назаров севумин нуқраи мусобиқаҳои байналмилалиро дар як моҳ ба даст овард. Дар як моҳ чӣ дӯстон? 3 медали нуқра. Тасаввур карда истодаед?
ман намедонам чӣ гуна инсон шудан дар кор. Танҳо инсони афсонавӣ ки ҷисман бениҳоят калон аст ва доимо пайваста меҳнат мекунад, кӯшиш мекунад ва аллакай дар як моҳ сеюмин медали нуқраи худро ба даст овард. Дилшод Назаров якум нуқраро дар шаҳри Остраваи Ҷумҳурии Чех, дуюм нуқраро дар шаҳри Дрездени Олмон, сеюмашро дар шаҳри Южинаи Амрико ба даст овард. Дилшод Назаров якумин варзишгари тоҷик ки рӯйхати бозиҳои олимпии Риоро ба даст овардааст. Ман аҳсан мегӯям барои Дилшод. Мо доимо дар бораи Дилшод танҳо аз тариқи расонаҳои хабарӣ маълумот пайдо мекунем халос, вале умед баро мевардем ки Дилшод Назарови паҳлавон аз суҳбат кардан дар барномаи имшаб наметарсад. Мо шуморо интизор ҳастем, дӯстони гиромӣ, ва махсусан Дилшод Назаровро. давом метиҳем. Хабари навбатӣ дар шаҳри Остона озмуни байналмилалии тарроҳон ва моделҳо баргузор гардид. Тоҷикистонро студияи рақсӣ ва моделии эраи нав муаррифӣ карданд. ҳайати якамонро чеҳраҳои шинохтаи муди ҷаҳонӣ Родриго Басиликати ва хоҳарзодаи тарроҳи маъруф Пьер Карден ташкил медод. аз рӯи ҳисоби бахшҳои озмун 6 моделе ки Тоҷикистонро муаррифӣ мекарданд роҳхат ба давраи ниҳоии озмун ки дар мамлакати Фаронса баргузор мегардад ёфтанд. Ман ташаккур мегӯям барои гурӯҳи рақсӣ ва моделии эраи нав ва гуфтаниро дорам ки махсусан гурӯҳи рақсӣ ва моделии эраи нав ба наздикӣ дар меҳмонии барномаи имшаб мешаванд. Интизор шавед ва бениятам шуд ҳастем ки ин гурӯҳ ба давраи ниҳоии озмун роҳхат ёфтанд ва дар Фаронса Тоҷикистонро муаррифӣ мекунанд. Барномаи имшаб баъд аз чанд дақиқа моро ҳамроҳӣ мекунад Макнуна Ниёзова. имшаб шом ба хайр тамошобинони телевизиони Тоҷикистон. Дар назди ман нафаре аст ки бо либоси софмиллӣ аст ва савол пайдо мешавад ки ин нафар кист. Ман ба саволи шумо ҷавоб медиҳам. Ин нафар сардори маркази таълимии тренингии театри Модитобон ва дунёи ҳунармандон ва ҳамзамон муаллимаи калони Донишгоҳи технологии Тоҷикистон ва яке аз тарроҳое ки на танҳо дар Тоҷикистон балки дар тамоми дунё шинохта шудааст. Ин нафар ном дорад Макнуна. насабатонро аз хотирам баровардам. Ниёзова. Ман медонистам. Макнуна Ниёзова, дӯстони гиромӣ, ман шуморо хушомадед мегӯям ба барномаи имшаб. Мо дер боз интизор будем шуморо. Дар ин рӯзҳои гарми тобистона орзуи мо ва ҳамзамон ҳаводорини шумо амалӣ шуд ва шумо меҳмони мо шудед. Ва ман мехостам ки сараввал як таманниётҳои неки шуморо ба кулли мардуми Тоҷикистон иброз намоед. Маромад. Салом ба мухлисони барномаи имшаб, ба тамошобинони телевизиони Тоҷикистон. Чун ҳар вақта системаи барномаи мо муайян аст. Савол ҳаст аз тарафи тамошобинон ва баъдан саволҳое ки шахсан ман медиҳам. Ва чӣ хеле ки мо медонем ба наздикӣ яке аз ҳодисаҳои муҳим фикр мекунам на танҳо дар ҳаёти шумо, балки дар ҳаёти ҳамаи тоҷикистониён ва махсусан соҳаи муд ин он буд ки шумо қаҳрамони маҷаллаи итолиёвии Дона шудед ва ин чиз дар ҳамаи расонаҳои хабарӣ чунон пур шуд, чунон то як андоза ғавғо ҳам бардошт гӯем ҳам хато намекунем. Умуман мухоботҳое буданд, аниқтараш комментариҳое буданд ки хосияти хуб доштанд ва шахсан худи шумо ин ҳолатро чӣ гуна шарҳ медиҳед? Чӣ гуна шуд ки шуморо ҳамчун қаҳрамони ин маҷалла донистанд ва умуман ин ҳодиса барои ҳамагон шавқовар аст? Рости гап, пеш аз дар маҷаллаи Дона қаҳрамон шудани ман дар сомонаи Фейсбук дар мақолаи Global Voice панҷзани фаъол, панҷум зан ман будам. Панҷзани фаъолони Фейсбук. Панҷзани фаъолони Фейсбук, яъне ки занҳое ки дар Фейсбук фаъол ҳастанд. Дӯстони гиромӣ, акнун вақте ки агар Макнуна дар як рӯз 125 то сурат монад, ҳайрон нашавед, ҳамаш хуб аст. Ин аллакай касб шудааст. Не, ба назар Фейсбук чӣ? Ин ба назар ки таваҷҷӯҳи мардум ба занҳо зиёдтар ҳаст. Яъне ки дар ҳама давру замон таваҷҷӯҳи калимаи русӣ истифода барам, подписчикҳои ман хело ҳам зиёд буданд. Ба хал мекунам, аз ҳамин лиҳоз ман қаҳрамони қариб 6000 дорам. 6000. Ин аз он шаҳодат медиҳад ки бале, Макнуна зебо аст, сараввал баъдан тарроҳ аст ва бисёри вақт корҳои худро дар саҳифаи худ мегузоред. Бале, аз ин чорабиниҳо, таблиғи либоси миллӣ. Бале, аз ҳамин лиҳоз бисёри аъзоёне ки дар Фейсбук ҳастанд, бисёр тамошо мекунанд ва маҷаллаи Дона низ ин чизро ба назар гирифта. Ин чизро ба назар гирифтам ва яке аз журналистон Валентина аз Итолиё ба ман
аввал ба донишгоҳ муроҷиат карданд ва ба воситаи дигар журналистон бо ман ҳамсӯҳбат шуданд. Бо интернет мо ҳамсӯҳбат шудем, ба саволҳои он кас ман ҷавоб гардондам ва аксҳои худро равон кардам. Ва рости гап ман боварӣ надоштам, ки ба ин дараҷа ғавғо мешавад, ба ин дараҷа ҳама хел сахт таваҷҷӯҳ мекунад, ки акси духтари тоҷик дар журнали бонувони итолиёвӣ пешниҳод мешавад. Барои ман ин ногаҳонӣ буд. Аввалаш ман фикр кардам, ки ин чизро ман худам медонаму ва танҳо ҳамун коргунони маҷаллаи Дона. Аммо баъдан вақте ки баъд аз 2-3 рӯз аз хобатон мехезеду ба фейсбукатон медароед, ки тамоми истифодабарандагони фейсбук як рӯз пасаш аллакай ба ҳама сомонаҳои Тоҷикистон паҳн гардид. Ин барои ман як вай буд. Ифтихор? Не, ман рости гап камтар шармам доштам. Шармам доштед, ки чунки дар он ҷо ман ягон бор акси худам кати машҳур набудам. Ман ҳама вақт бо ҳунари худ машҳур будам ва дар он ҷо ҳамчун акси ман дар як давлати дигар нишон дода шудааст ва маро бо як ҳунарманди зебои хориҷӣ Ким Кардашян аз ин нафар. Бале, ана гап омаду расид ба ҷои зарурияш. Нигоҳ кунед. Ким Кардашян ин ҳамсари репери шинохтаи амрикоӣ Кенни Уэст мебошад ва Ким Кардашян низ тарро ҳаст ва ҳамзамон модел аст. Бале, ва чӣ пайвастагиро онҳо диданд барои ман шавқовар аст. Ба он ки шумо тарро ҳастед ё ин ки ё мана пас аз муқоиса кардани ман бо Бонуи Зебо шавқовар шуд ва каме ҳам хондам дар бораи Ким Кардашян. Чӣ гунае ки ман дар интернет таваҷҷӯҳгари зиёд дорам, таваҷҷӯҳи мардум ба ман зиёд ҳаст ва ҳам Бонуам ҳам хел будааст. Зиёд будааст. Аз лиҳози таваҷҷӯҳи зиёд будан дар интернет. Дар интернет сомонаҳо ва он касам касби тарроҳӣ доштем. Аз ҳамин лиҳоз ману вай Бонуро муқоиса кардан. Фикри ман ҳамин аст. Фикри шумо ҳамин аст. Хуб, розӣ мешавем, ки фикри ҳамагон чунин аст. Нобаста, муҳим нест, ки бо ки муқоиса кардан. Асос он аст, ки дар муқобаи маҷаллаи бонуфизи итолиёвии Дона акси ин нафар гузошта шуд ва дар бораи шумо низ маълумоти муфассал дода шуд дар ин маҷалла. Ҳамчун зани тоҷик. Бале, ҳамчун зани тоҷике, ки либоси миллӣ, симои тоҷикӣ дорад. Ин барои мо як ифтихори калон аст ва ман ташаккур мегӯям барои шумо. Не, барои ки медонед? Барои волидайнатон. Саломат. Барои чӣ гуфта напурсед. Давом метиҳем, оғоз мекунем, фикр мекунам аз саволҳое ки доданд барои мо тамошобинон. Нилуфар Бобоева менависанд, аз чанд солагӣ бо ин касб шумо машғул ҳастед? Вақти мактабхонӣ ҳамин синфи 9-10 будам, ман ба дузандагӣ машғул будам, шавқ доштам. Пас аз хатми мактаб ин касбро ба ман падарам интихоб карданд ва ба донишгоҳи технологии Тоҷикистон соли 2005 ман бо баҳои хубу аъло дохил шудам. Тӯли 5 сол хондам. Пас он дар ҳамун кафедрае ки ман мехондам муаллима шудам ва то ҳол дарс мегӯям, кор мекунам. Умуман муаллима будан чӣ гуна аст? Масалан, донишҷӯён ғам медиҳанд, боз шумо корҳои эҷодии худро доред, боз бар замин муаллимагӣ душвор нест? Рости гап, касби муаллимагӣ ба ман ирсиям гӯям хато намекунам, чунки ман бобом муаллим будан, падарам худо раҳмати муаллим будан ва холаву ҳама қариб ки авлод муаллим ҳастанд ва муаллимӣ ба ман душворӣ намедиҳад. Шумо муаллими сахтгир ҳастед ё муаллиме ки дилсӯз аст? Ман муаллимаи талаб мекардагӣ ҳастам, ки як мавзӯъро агар гузорам кӯшиш мекунам, ки ҳамон шогирди ман нағз аз худ кунаду ва ҳамчи хеле ки ман нағз ба ӯ фаҳмодам боз ҳам зиёдтар талаб мекунам, чунки шогирдоне ки касби тарроҳиро интихоб мекунанд бисёр одамои фарҳангӣ мебошанд ва эҷодкор ҳастанд. Онҳоро маҷбур кунӣ мешавад боз ҳам аз хубтар беҳтар кунанд. Фаҳмам. Яъне дар касби шумо ки бешубҳа на танҳо таълим, балки тарбияро ҳам дар бар мегирад, ҳатман ҳамаҷониба талаб кардан лозим аст, то ин ки онҳо ҳам таълими хуб гиранд ва ҳам тарбияи хуб дошта бошанд. нигоҳ кунед, ҳам модел, ҳам тарро, ҳам муаллима. Камтар дигар суҳбат мекунем, боз ягон паҳлӯҳои нав пайдо мешавад.
муҳаммад қодиров ба мо менависанд шумо бо кадом сабаб ҳамин касбро интихоб намудед? Сабаби интихоб намудани касби тарроҳӣ чӣ сабаб шуд? фақат биёти Ким Кардашианро дидам. не ман хеле ҳозир қайд кардам асосан ин касбро ба ман падарам интихоб кардам. рости гап ман аз хурдсолӣ орзу мекардам ки ҳунарманди саҳнаи театр бошам. Саҳнаи театр. ҳатто ман аз хурдсолӣ дар назди хона бо дугонаҳоям ҳама вақт нақши муаллимаро мебозидам. Муаллимаро. ва ҳама хел бозиҳо шавқовар доштем ки ман ягон касро тақлид мекардам. Кадом фан дарс медодед дар хурдиятон? Муаллимаи кадом фан? дар хурдсолӣ ин муаллимагӣ ман умуман дар фикру хаёлам набуд ки ман тарроҳ мешавам ё ин ки муаллима мешавам, лекин ҳавас ба муаллимагӣ буд. аз хурдсолӣ муаллимаи забон мешавам. Муаллимаи забон беҳтарин. Забону адабиёт. ин касбро барои шумо падаратон интихоб кардан, шумо касби падарро натонистед ки рад кунед? ҳамин тавр шуд? ё худатонам шавқ доштед? дузандагӣ мекардам, шавқ доштам, лекин ман розӣ ҳастам аз интихоби падар, чунки ҳозир ман касби тарроҳиро интихоб намекардам. ягон касби дигарро интихоб мекардам, ягон ихтисоси дигар мумкин ки футболбоз масалан. хуб, саволи навбатӣ Мерун Раҷабов барои ман менависанд. Салом алейкум хонум Макнуна, либосое ки шумо худатон медузед, ин либосоро ба бар мекунед ё ин ки не? албатта либосои худатонро худатон ба бар мекунед? не, силсила либосҳое ки дар рӯи саҳна ман пешниҳод мекунам, яъне ки намоиши муд мегузаронам, ман ба худ ба бар намекунам, чунки вай либосҳои саҳнавӣ мебошад. Ва ҳаст либосҳое ки ман махсус барои ҷои кор пешниҳод кунам, агар мумкин ки ба бар кунам. ҳаст чунин коллексияи корие ки шумо пешниҳод кардед? ҳаст. чанд коллексия доред то имрӯз? рости гап ҳисоб накардам. коллексия чанд намудааст. ман бисёртар шавқ ва майл ба либосҳои махсус гардонидашуда, яъне ки ба тарабхонаҳо ё ин ки ба корхонаҳое ки яъне ки масалан либосҳое ки махсус гардонӣ шуданд ва ба ин ё он соҳа тааллуқ дорад. тааллуқ дорад. рост бисёртар чунин либосҳоро шумо бисёртар ба ҳамин ихтирои ҳамин либосҳо ҳастам, лекин вақте ки баромад дар ягон давлати дигар ё ки озмун ҳаст, ман ҳатман махсус бахшида ба ҳамон озмун коллексияи нав ихтироъ мекунам. ба назар мегирам талаботи озмунро ё ин ки фестивалро, ба назар мегирам ба ҷое ки ман сафар мекунам, ба мардуме ки ба ман нигоҳ мекунанд дар толор ҳастану аҳамият медиҳанд. фақат фикри нигоҳ кардам. бале, аҳамият медиҳанд. хуб, ман фаҳмидам. хуб, бисёр хуб. саволи навбатӣ Мерон Раҷабов чунин аст ки илҳомбахши шумо ки аст ё аз куҷо шумо илҳом мегиред? илҳомбахши шумо ки ё ин ки чӣ? рости гап илҳомбахши ман ин бисёр вақт ранг мебошад. ранг аст? масалан кадом рангҳо? ранги дӯстдошаи шумо кадом ранг аст? ранги сабз. ранги сабз. хуш. суруд гӯш мекунам, бисёртар илҳомам мебиёд. ба матоъҳо нигоҳ мекунам. ҳамин чиз илҳом мебахшад барои шумо? бисёртар илҳом мебахшад рангу матоъ. ягон нафаре нест ки барои шумо илҳом бахшад? масалан намедонам наздикони шумо, дӯстони шумо? ҳаст як духтар бо номи Манижа Бону. хуш. шогирдам ҳаст. ман ҳама вақт ягон пеши назарам ягон образи нав биёяд, агар ман дар симои ҳамон духтар мебинам. хуш. либоси навро ё ин ки ягон образи навро. яъне ки илҳомбахши шумо ҳамон Манижа аст. нафари дигар менависанд барои мо. Саидакбар Содиқов: дар ҳаёт шуморо бештар чӣ нороҳат мекунад ва буд лаҳзае ки аз нобарории корҳоятон дар ин ҷода ғамгин шудеду ашк рехтаед? буданд чунин ҳолатҳо? албатта дар зиндагӣ беашку беғамгинӣ намешавад. чунон суҳбат кардед ки ман фикр кардам кай Макнуна гирья мекунад. не, рости гап буд ҳолатҳое ки ман монда мешавам ё ин ки рӯ афтода мешавам, ашки дидам ё ки мешавад оне ки ман зуд гирья намекунам. ман бисёртар дар зиндагӣ механдам. меъёр дорада гирья кардан шумо? дар як моҳ бояд ки як бор гирья кунам, баъдан боз ҳолатҳои зиндагӣ. ин ҳолатҳои зиндагӣ. хуб, ман хоҳонро дорам ки бигзор дар зиндагии шумо ашк бошад, фақат ашк аз шодӣ. Фарҳод Вализод ба менависанд: Макнуна Ниёзова вақте ки арӯсу домод ба шумо муроҷиат мекунанд, яъне либос мефармоянд, шумо қабул мекунед? албатта
ҳар як нафаре ки бо боварӣ ба сӯи ман меояду ба ман муроҷиат мекунад, ман ягон касро ноумед намекунам. ноумед намекунӣ? гарчанде ки ман фармоиш қабул намекунам, бисёртар ба муаллимагӣ машғул ҳастам. Машғул ҳастед. Яъне тарроҳии шумо фаъолияти тиҷоратӣ надорад? умуман надорад. қариб ки надорад. ман бисёртар курсҳо мекушоям, курсҳое ки дарс медиҳам, шогирд қабул мекунам, касби тарроҳиро меомӯзонам, лекин ман ба мизоҷон либос духтан ин кори шумо нест? умуман кам ҳаст, умуман қариб ки нестам гӯям мешавад. Нест. Фаҳмо. Мавзуна Ашуровна ба мо менависам. нақшаҳои ояндаи шумо чӣ гуна аст? дар оянда нақша дорам ва орзу ҳамгӯям хато намекунам. Хуб. кушода шудани мактаби ҳунаромӯзӣ новобаста аз сину сол. дар вай мактаб касе хоҳиши ҳунар омӯхтан дорад, махсус ҳунарҳои мардумӣ ва ҳунари тарроҳӣ, яъне ки профессионални дизайн ва кушодани музеи либос, осорхонаи либос, осорхонаи либос, либоси миллӣ, либоси миллӣ, либоси таърихӣ, либоси таърихӣ, ҳар гуна либосҳое ки бале, ман то ҷое ки мебинам, масалан бисёри тарроҳон омезиш медиҳанд. Масалан агар нигоҳ кунем тарҳ ва шакли он либос аврупоӣ бошад, онҳо масалан атлас ворид мекунанд, адрас ворид мекунанд ё чиз дигар. мо бисёр либосҳои шуморо аҳамият додам. Либосҳои шумо ҳам дида мешавад дар шаклашон масалан тарҳи аврупоӣ, вале онҳо асосан нигоҳ кунем матоъҳои каме муосиртар гирифта шудаанд, вале ҳамон тарҳи таърихие ки буд ҳамон тарҳ мондааст. Бале? ҳатман пеш аз ихтироъ кардани ҳар як либос ман китоб варақ мезанам, Хуш. ба таърих назар мекунам ва ба муди солҳои гузашта, яъне ки стили ретро мегӯям ва баъдан ягон чи ихтироъ мекунам. ман кӯшиш мекунам ки ҳар як либоси ман мазмун дошта бошад. Мазмун дошта бошад. ҳар як буриш ё ин ки таҳрези либос як гӯяндаи ягон аср бошад, таърих бошад. ҳозира либосе ки ман пешниҳод кардам ё ин ки дар саҳнаи Кореяи Ҷанубӣ пешниҳод кардам, намоиши муд буд. дар он ҷо як қисми либосҳо ин ба замони муосир дахл дошт. ман назар ба давлатҳое ки ба ҳамон толор ё ки дар ҳамон фестивал иштирок мекунанд ба назар гирифтам ва як қисми либосҳо хоси миллӣ бисёртар дошт. аз ҷумла ин пойафзол буд, сарандоз буд дар либоси мардона, миёнбанд истифода бурдам ва зару зевару нақшу нигоҳ. ва ман кӯшиш кардам ки ҳамон критерияҳое ки ба психология ва менталитети мардуми тоҷик дурустар ҳаст, яъне ки либос барахна набояд бошад, ҳамин критерияҳоро ман ба назар гирифта ҳамин либосро пешниҳод кардам, чунки ман хостам дар вай саҳна ба воситаи либосҳо нишон диҳам ки гулдухтарони мо бо замони муосир пешрафта ҳастану ва ягон вақт фарҳанги тоҷик барахнагиро талаб намекард. ва надошт, барахнагӣ набуд дар фарҳанги либоспӯшӣ. чунон ҳарф зада истодаед ки ман фикр кардам манам дар курси тарроҳӣ Макнун Ниёз доштам. Раҳмат муаллима. То ҷое ки мо медонем, шумо ба наздикӣ дар Кореяи Ҷанубӣ будед, дар он ҷо фестивали муд гузашт, иштирок кардед ва Тоҷикистонро муаррифӣ намудед. Мехостам ки каме оиди ин фестивал бо мо ҳам суҳбат мешудед. ба Кореяи Ҷанубӣ мо аввал моҳи сентябр дар давлати Қазоқистон дар шаҳри Алмато озмуни Осиёи марказӣ буд. озмуни тарроҳон ва моделҳо буданд, яъне ки гулдухтароне ки дар рӯи саҳна либос ва баркада қадам мезананд. бо ҳамроҳии ман гулдухтари тоҷик Фотима Маҳмадалиева ин нафар модел ҳастанд. модел ҳастанд, ҳамчун духтарони тоҷикро муаррифӣ карданд ва як нафар писар Азиз Мирзоев буд. ва ҳамчун тарроҳ либоси фарҳанги либоси миллиро пешниҳод мекардаги ман рафтам. ҳар сему муваффақ гаштем. бори аввал Тоҷикистон иштирок мекард. ба финал баромадем. роҳхат ба фестивали ҷаҳонии Корея гирифтем.
дар вай фестивал танҳо финалистое ки ҷои якум гирифтан дар рӯи саҳна худро танҳо беҳтаринҳо ҷамъ омаданд. ҷамъомади беҳтаринҳо буд. Мехоҳам қайд кунам ки 26 давлат мо будем. бори аввал Тоҷикистон дар он ҷо иштирок варзид ва хело ҳам таваҷҷӯҳ зиёд буд, чунки мо бори аввал иштирок кардем. аз мусиқӣ ки мо пешниҳод кардем то либос ҳама нозуки ҳамааш соф хусусияти миллӣ дошт. сахт таваҷҷӯҳ кардан, чунки бисёри онҳо ношинос буданд бо фарҳанги миллии мо. ба воситаи мо гурӯҳи мо шинос шуданд. Фотима Бону симои шаҳраки Сувон гаштам. Худи раиси шаҳр интихоб кардам ва бо Фотима Бону шартнома бастанд ва тӯли 1 сол дар тамоми таблиғоту дар худи ҳамон шаҳр симои Фотимаро истифода мебаранд. дар ҳамаи лавҳаҳои таблиғотӣ симои Фотимаро истифода мебаранд, ҳамчун симои шаҳри Сувон аз Ҷумҳурии Тоҷикистон. беҳтарин. ва мо ба ҳамин наздикӣ баргаштем бо сари баланд, бо хурсандиҳо. ва аз ин рӯ Ҷумҳурии Тоҷикистон метавонад аввал дар шаҳри Алмато дар озмун иштирок кунад. пас он агар роҳхат гирад ба Кореяи Ҷанубӣ, Тоҷикистонро дар фестивали ҷаҳоние ки ҳамасола баргузор мегардад муаррифӣ кунад. ва ман шахсан ҳамчун тарроҳ кӯшиш мекунам ки тарроҳонро пешниҳод кунам ва тайёр кунам ба ин озмун ки муваффақ гардам ва ҳамасола кӯшиш кунем ки Ҷумҳурии Тоҷикистон дар саҳнаҳои ҷаҳонӣ муаррифӣ гардад, фарҳанги мо, байрақи мо ва муваффақ шуда баргардем. ман ташаккур мегӯям барои шумо. шикеле ки ҳар навбат, ҳар як намоиши шумо ки дар ин ё он мамлакати дунё баргузор мегардад, бори дигар ҳис карда мешавад ки шумо ҳисси ватандӯстиятон пеш аз ҳама боло аст ва инро шумо бале боз ҳам зиёдтар мегардад. мавзӯи ашурно боз дар ин ҷо навистам ки якумин намоиши шумо дар ёдатон бошад ин дар ситораҳои Кремл буд дар шаҳри Москва. нақша надоред ки боз биёед ва
як бор дигар намоиши худро баргузор кунед дар ин шаҳр? ман якумин бор вақти донишҷӯ будам дар шаҳри Москва, Кремлевский звезд Да. тароҳони ёш, яъне ки озмуни донишҷӯ тароҳон буданд. бори аввал иштирок кардам ва муваффақ нагаштам. Муваффақ нагаштед? ба финал роҳхат нагирифтам ва бори дуюм рафта ман ба финал роҳхат гирифта будам, ғолиб шудам. мо 3 нафар ғолиб баромадем. яке аз тароҳон дар шаҳри Париж сафар гирифтан роҳхат дар шогирдии Пиер Карден, яке аз дигарамо ба як давлати дигар ва ман роҳхат ба Штатҳои Иёлоти Муттаҳидаи Америка, Лас Вегас гирифтам. дар назди ки дар он ҷо? дар он ҷо бояд фестивали ҷаҳонӣ баргузор мегашт. пас аз вай ман орзу кардам ки озмуни боз ҳам аз ин ҷиддитар ва бонуфустар буд, талаботҳои зиёдтар дошт. русский сует буд. ман орзуи ман дар дил монд, ман дар нақшаам ҳаст. ман мехоҳам ки кӯшиш кунам дар шаҳри Москва, махсус ҳамин шаҳрҳои Осиёи марказӣ иштирок мекунам, иштирок варзам ва ҷумҳурии худро муаррифӣ кунам, чунки аз рӯи маълумоти ман ягон бор аз ҷумҳурии Тоҷикистон ягон тароҳ ба вай озмун роҳхат нагирифтааст ва ман нақша ва орзу дорам ки ман дар Москва дар озмуни русский сует иштирок варзам. нафари дигар оварнависанд, Парвина, шумо чӣ фикр мекунед? ҳама тарроҳ шуда метавонанд ё на? шавқ бошад ҳама метавонад, чунки ҳозир ҳама тарафа дастгирӣ ҳаст аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурӣ ба занҳо. ҳама ғамхориҳо ҳаст ки ҳама занҳо, ҳама гулдухтарон метавонанд ба касбомӯзӣ, ҳунаромӯзӣ рӯ оварану ва тарроҳ шаванд. ҳамчун дастгирӣ аз ҷониби вазорати фарҳанг ва телевизион ва радиои ҷумҳурии Тоҷикистон аст ки духтароне ки кӯшиш мекунанд ки тарроҳ шаванд, онҳоро ба воситаи озмунҳо ва фестивалҳои телевизионӣ ҳавасманд мегардонанд ва дастгирӣ мекунанд ки мардум худро нишон диҳанд аз тарафи ҳунармандӣ ва завқ шавқи духтарон зиёдтар гарданд. фикри ман ҳамин аст ки ҳама метавонад. касе ки завқ дошта бошад, асос хоҳиш бошад, ҳама тарроҳ шуда метавонад. хуб, нафари навбатӣ Алишер Зарифӣ ба мо менависанд, шумо тарроҳ ҳастед, лекин метавонед аз ягон сароянда суруди бисёроят навистам. худро як месанҷидед навистам. ягон суруд иҷро мекунед барои мо имрӯз? мо маҷбур мекунем ки иҷро кунам. вале дӯстони гироми, як қарсаки гарм мезанам. раҳмат мегӯям барои дастгириятон. тамошобинонӣ худи ҳозир бошад, Макнуна Ниёзова бори аввал, гарчанде ки метавонад наметавонад, ин барои мо торик аст, вале мо умед баро мебандем ки метавонад, бале, тарона иҷро кардан. ман рости гап, касоне ки ба ман дӯст ҳастанд, рафиқ ҳастанд, ҳамашон медонанд ки шумо тарона иҷро мекунед. ҳамаи онҳо медонанд ки ман бисёр суруд мехонам, лекин ман ягон бор ҳаваси сароянда шудан надоштам. барои чи дар Тоҷикистон чунин сароянда бисёр аст. ҳар рӯз албоми нав, сарояндаи нав. мумкин бошад, лекин ман медонам ки овози сарояндагиам надорам. месанҷем худи ҳозир. дӯстони азиз, худи ҳозир ман муроҷиат мекунам ба кулли тамошобинони азизи мо. Макнуна Ниёзова, яке аз тароҳони шинохтаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва берун аз он, бори аввал дар ҳаёти худ дар барномаи имшаб тарона иҷро мекунанд. аз ки аст тарона? Туҳфа Фозилова. ду мисра шеърашон дар хотирам ҳаст. ба шахсоне ки саволро доданд месароям. маълиш. беҳтар аз ҷонам туро эй дилрабо мепарварам, карда ишқатро чу дил дар сина ҷо мепарварам, карда ишқатро чу дил дар сина ҷо мепарварам. саломат бошед. ман худи ҳозир ворид шудам ба ҷаҳони дирӯзу имрӯзу. хуб, асос самимият буд, аз ҳама муҳим. садоятон хуб аст, барои мин интизор мешавем албоми навро. албомро чӣ ном гузорӣ мекунед? рости гап, ман
умуман дар нақшоям набуд ки дар ягон ҷо тарона иҷро кунед, бале? тарона иҷро Акнун бисёр мекунам. дафарон мегӯянд ки салому алейкум Макнун, шумо бале ман, шумо ҷавоб медиҳед, мегӯянд ки мо рӯзи фалон тӯй дорем, метавонед киштиро кунед? нафари навбатӣ навистанд: Сангин Комилзода: ман бисёр шудам ки Макнун яке аз тарроҳони ҷавони хуб аст. ҳар гоҳе ки аз тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ либосҳои ба бар карда ва кори ӯро мебинам, бисёр ҳам шод мешавам. ӯ на танҳо дар дохили кишвар ва балки берун аз он ҳам либосҳои миллиамонро намоиш медиҳад. Ман як савол доштам ба Макнуна, бисёр бо духтаре ки дар филми «Я встретил девушку» ё ин ки бо тоҷикӣ «Ман бо духтаре вохӯрдам» сахт монандӣ дорад? Агар чунин имконият пайдо шавад ки ин филмро дубора ба навор бигиранд ба таври замонавӣ ва шуморо дар ин филм дар нақши асосӣ даъват кунанд, чӣ фикр доред? Оё ин пешниҳодро қабул мекунед ё ин ки не? ман аз хурдсолӣ ҳаваси дар филм нақш бозиданро доштам, лекин ин чиз падарам ки розӣ набуданд. Пешниҳодо бисёр буд дар ин вақт. То ҳол пешниҳод зиёд буд, ман рад мекардам, лекин ман ба хотире ки худам мухлиси ҳамин филм ҳастам ва хелоам ҳамин мегӯянд ки дар филм «Титаник» бояд ки шумо бозӣ мекардед, вале мутаассифона падаратон иҷозат надоданд. Рост аст? Не, рост нест. Ман худам мухлиси ҳамин филм ҳастам. Ман беохир ҳамин филмро тамошо мекунам ва ба ман бисёриҳо гуфтанд ки ман монандӣ дорам. Хусанд мешаванд ки ман ба чунин бонуи зебо ва ҳунарманд маро монанд мекунанд. Агар пешниҳод мешуд, ман рад намекардам. дӯстони гиромӣ ва махсусан коргардонҳо, пешниҳод кунед ва ҳатман Макнуна дар филми шумо бозӣ мекунанд, танҳо нақши асосиро, бале? Дар яке маҷаллаҳои Фирӯза, маҷаллае ки вазорати фарҳанг интишор мекунанд, дар муқоваи аввалаш ман махсус ҳамин образи ман бо духтари вохӯрдамро иҷро кардам. саволи навбатӣ Дилафрӯз Усмонова менависанд: ба фикри шумо хушбахтӣ дар чист? Саволи мубрам ба фикри ман, як саволе ки маънои воқеан ҳам амиқ дорад. хушбахтиро ман дар оила мебинам. Барпо кардани оила, ба дунё овардани фарзанди хуб, фарзанди ба тарбия ва сиҳату саломатии падару модар. Чӣ саломатии падару модар? хушбахтиро ман танҳо дар ҳамин ду чиз мебинам. беҳтарин яне ки наздикони шумо сиҳат бошанд, ин барои шумо сиҳату саломат бошанд. Ман ҳама вақт хушбахт ҳастам. беҳтарин. ба дил хурсанд. ман барои шумо муваффақият хоҳонам дар корҳои эҷодиятон, дар ҳар як қадаме ки шумо бешубҳа мекунед. Ин қадам аллакай қадам дар ҳудуди Тоҷикистон нест, балки қадами ҷаҳонӣ аст. мо шод ҳастем ки чунин муваффақиятҳои калон, назаррас аз тарафи тарҳое ки ҷавон аст, вале қадамҳояш бениҳоят калон аст, мисли Геркулес. ва ман шод ҳастам ки шумо моро ҳамроҳӣ кардед, ба саволҳои мухлисони азизи худ ҷавоб додед. Ман ташаккур мегӯям барои шумо ва ман мехостам ки дар охир як таманниёти неки шумо барои кулли мардуми Тоҷикистон, барои шояд духтароне ё писароне ки мехоҳанд тарроҳ шаванд, ният доранд, орзу доранд, умуман ба волидайни нафарон ва махсусан барои барномаи имшаб як таманниёти касби шумо. ва ҳамаи ҳамватанонам, ба дӯстони азизам ва ҳамкасбонам пеш аз ҳама саломатӣ таманниёт дорам. Хуш, беҳтарин. ҳамеша саломат бошанд, сарбаланд бошанд. Ба тароҳон, ба гулдухтарон хушбахтӣ, ба орзуи неки дил расидан орзу дорам. Ба занҳо, ба модарҳо зиндагии пурфайзу баракат ва дили хурсанд. ва сарҷамъии ҳамаи фарзандонатон, хушбахтии фарзандонатон. махсус ба тароҳон орзу мекунам бурдбориҳои касбӣ, ҳамеша тароҳон бигзор, ҳамаи тароҳон ба дигар давлатҳо раванду соҳиби ҷоиза шаванд ва ҷумҳурии Тоҷикистони моро, фарҳанги миллии моро муаррифӣ кунанд. ҳамеша саломат бошед. беҳтарин суханҳо, дӯстони гиромӣ, суханҳое буданд ки суханҳои самимӣ буданд, аз дил ба дил буд. пеш аз ҳама ҳамин чиз муҳим аст ва мо низ имрӯз умед бар он мебандем ки вақте ки шумо барои мо ҷудо намудед, дар назди экранҳои худ моро тамошо кардед, шавқовар буд барои шумо, фоиданок буд ва бори дигар таъкид мекунам ки дӯстони гиромӣ, шумо тамошо карда истодаед телевизиони Тоҷикистонро. Ин аз барномаи имшаб. Макнуна Ниёзова, Мубориз Усмонов. Дар охир бошад шуморо интизор аст сюрпрайзи мусиқавии махсус. Хайр. Имшаб.
Imshab Channel.